салом дӯстони азиз, ман Муҳиддини Музаффар, коргардони филмҳои сухсинамо, директори муассисаи давлатии сухсинамо. Салом мерасонам аз деҳаи зебоманзари Дарғ, ноҳияи Айнӣ, вилояти Сух, Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ин шабу рӯз муассисаи давлатии сухсинамо филми ҳунариеро бо номи «Наставник» ба навор гирифта истодааст. Инҷо майдони навори филм аст. Аммо ман дигар чиз гуфтан мехоҳам имрӯз. Мо муассисаи давлатии сухсинамо таи чанд соли охир аз ҷониби тамошобинон, аз ҷониби мухлисони худ ҳамеша мактубҳое, смсҳое мегирем, ки онҳо муроҷиат мекунанд, ки чаро шумо филмҳоятонро дар YouTube намегузоред, чаро филмҳои шумо ин қадар камёбанд. Ва муассисаи давлатии сухсинамо ҳамеша орзу мекард, ки зудтар филмҳояш барояд. Мутаассифона бинобар сабаби ҳуқуқи муаллифӣ ва дигар ҷузъиётҳову мушкилотҳое, ки дар Тоҷикистон имрӯз дар олами фиттабарорӣ, яъне дискбарориву олами азбаски шабакаи ягонаи синамо, толори синамо нест, ин гуна мушкилотҳо буд. Барои ҳаминам филмҳои мо то ҳанӯз пешкаши шумо нашудааст. Вале мо тасмим гирифтем, ки як YouTube канали худро боз намоем, филмҳои худро гузорем. Вале барои он ки филмҳои 12 соли интизорӣ, филми Тангнов ва дигар филмҳои муассисаи давлатии сухсинамо дар YouTube гузошта шаванд, пеш аз ҳама мо дар YouTube канали худ подписчик, яъне шумораи подписчикони зиёд дошта бошем. Дӯстони азиз, биёед ба хотири дар YouTube канал ва дигар сайтҳои филмҳо, дигар сайтҳову шабакаҳои интернетӣ баромадани филмҳои сухсинамо дар якҷоягӣ кӯшиш мекунем, яъне ки шумо ба худатон ва ба тамоми дӯстону нафароне ки ҳаводори синамои миллӣ ҳастанд бигӯед, ки дар YouTube канали сухсинамо пайваст шаванд. Ҳамин ки шумораи подписчикони мо як ҷои худаша гирифт, мо тасмим гирифтем, ки аввалин филми муассисаи давлатии сухсинамо, яъне 12 соли интизориро дар YouTube канал гузорем. Инак интизор мешавем шумораи подписчиконро ва баъдан тамошо мекунем филми 12 соли интизориро. Муассисаи давлатии сухсинамо ҳамеша кӯшиш мекунад, ки филмҳои хубро барои шумо дӯстони азиз ба навор гирад ва тасмими мо, мақсади мо як аст: муаррифии синамои тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ. Саломат бошед. Умедворем, ки шумо дар YouTube канали мо пайваст мешавед ва филмҳои моро қадам ба қадам ҳар корҳое, ки мо минбаъд мекунем, ҳамроҳӣ мекунед. Умедворам, ки дар якҷоягӣ синамои миллиро бунёд мекунем. Зинда бошед.